Алейкум, бародаро. Ина, бародаро, бихе телефон овардагим, бародаро. 40 тайга айфон мондаги, айфон XR 14, XR 13, 14 тоза, 11 Pro Max, 11, айфон 7, 6, айфон 6, 7, лубохе телефон, бародаро, дорем. Магазини акай Сабон ай ҳама дикон да 400, 500, бародаро, арзон мета. Бародаро, бисёри баъд занг мезанем, бардошта наметонам. Пешам пури одамай, бародаро, бахшиш. Кадоме дайраи дур занг мезанем, алиши да, бародаро, алиши да пеш меем, гап мезанем. Лайкора шапалоқ шап кунем, телефонотон бишканам, магазини акай Сабон телефон харид бем, бародаро, ина марҳамат, тамошо кунед. Инҷа коми телефон, ай телефон рехтаги, аҷа ай ҳама ҷода бу. Мақсад, бозори мо арзон мета. Кӯчаи Баҳор, магазини акай Сабон, бародаро, Фаровон, бозори Фаровон, дукони 121. Уҷадам, бародаро, точка дорум, уҷада шогирдомай. Шумо пеши хидмен алиши, задагӣ, сӯхтагӣ, шикастагӣ, экран вайронара биёред, қабул мекунам. Болои шутон телефони пачка пачка метон, бародаро, ина марҳамат. Номерои мо 907 89 18 18. Кадометон, бародарои ғариб, дар ғарибиен, мақсад, мехарен, доставка любой ҷои Тоҷикистон ашёти мо бепулай. Ина марҳамат, бародаро, тамошо кунед. Номерои мо 907 89 18 18. Дар паноҳи Худо бошед.